салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз мо дар якшанбе ҳаст, соати мо тақрибан 8 саҳар ва ман мерам шаҳри Дортмунд. Баски аз тарафи группамон дорем бо як семинар, вале семинарам нест, як тренинг қатъи психолог омада буд. Психолог омада буд шаҳри Дюссельдорф бина ва имрӯз дар шаҳри Дортмунд ахен шояд ки сентябрда мебиям. Тренинг бароям хеле падару модаро, номаш антивыгорание, вақте ки падару модарои кӯдакои махсус монда мешаванд ё ки асабӣ мешаванд, депрессияда меғалтанд. Ҳамаи коршида мумкина да, ҳатто падару модарое ки кӯдакои соз доранд ва як чанд кӯдак доранд, то ҳамин ҳолатда гирифтор мешаванд, бигем қинаишонанд. Ва ҳозир ман дар шаҳри Альсдорф интизори цук ҳастам. И цук меравад тарафи Штолберг, авиҷа чанд пересадка. Изам бро саҳар қатира бинем омаде да штатифи башиште. Чикор мекарда бошам? Шояд ки камтар барвақттар биём, бро ман инҷа то охирша наистам. Мебинем кӯдакоро саҳар қатъи бурдан. Я очень надеюсь ки кӯдако ғам наметиҳанд ҳичкира ва мада зиёд занг намезананд. Все равно вақте ки мемонӣ яказда дилот хада дар дигар ҷою, дилот дар хона ки чӣ кокадан, чӣ хешидан ва ё доверять мекунӣ ё нигоҳубиншона, барое ки ман часта мемонам кӯдакоро дар дигаро и ором мегзара. Барои роҳ китоб гирифтам хондан. Вақте ки дар хона мехонам, почему-то ҳамаи китобом нимхонак мешаванд, нимша мехонам, нимша мемонам. Ва вақте ки ягон ҷо раҳи дур рафтам, ахинам барам ба автобус ё ки тим более ба цук, ба поезд, ягон ҷо раҳи 2-3 соата, у вақта фақат қатъи ягон китоб мегирам. ҳоли дар поезд шиштам нишонто метим. Машмо дар нишонтон ки дар иҷа тикет чиқа мехари? Нехари аппарат ҳастай. Ҳар шаҳр дар ҳар хеле дар тарафи АВВ ҳами ахина заминаш то Мюнхенгладбаха АВВ мешава. Ай Мюнхенгладбах то тарафои Дисбург, Бохум, Дортмунд, Гельсенкиршен, Херне, дальше чӣ дора, Лекленхаузен, Оберхаузен, шаҳрои калон тоже ва ё ҳамашон замини ФРР ҳастанд. Замин неё ҳами тикетошон ай ФРР мебоша. Ай мо ина инҷа да АВВ транспортни компания бигемам мешаваю. Ман имрӯз гирифтам, ман тикет ман онлайн харидам, ҳатто тикет харимам онлайне. Ман гирифтам тикети якрӯзаи НРВ, чтобы ором прям биём, ай пушти бо 2-3 тикет нашам ва ихе арзонтар меғалта. Für eine Person инҷа да метро, например, ихе меброя, иҷа мешава дидан ки шумо да ай куҷо то куҷора дар кора ва мешава як рейсплан бировардан. Ҳозир бигем қачмо ман рейсплан меброрам нах Дортмунд. Мада дар кора ини Лёльтрингхаузе. Ҳозир мезанем вайта. Ёш ҳамашам хе мемонен einfache Fahrt, мақсад як тараф рафтанаш, DM Class и alle Zugtypen, Abfahrt ab sofort. Иҷа да меброра ки чанд касай. Ай аппарато мешава дидан ки куҷо мерен. Ма рейсплана дар телефонам онлайн дорам ва ҳозир шумо да нишон метем ки чӣ хел мешава аппарат гирифтам. Иҷа да ҳаст ки шумо ай куҷо мерен, мақсад Альсдорф ана парк и то куҷора. Мезанем шаҳри Дортмунд. Бошин.
Дортмунд. Остановкаи ма ном дора Дортмунд, Лютген Дортмунд. Lütgen Dortmund. Wir gehen weiter. Hier haben wir schon mehrmals einfache Fahrt, zweite Klasse und alle Zugtypen. Hier haben wir schon Chemiste. Weiter. Abfahrt ab sofort. Weiter. Idzie do niszą takie czanka saj, czanku dak, kici, jak to uda mi kolon, a i ponza sola bulon. Weiter. I haben wir schon Chemiste. I weiter. Возьмем да ми балора, ана ми саати 8 сиуди да ми бием, да вче 12 научам да мешам. Испандроки. Броматки токи ҷура рафтандар курай, ма да телефоном дига хеброва. Телефоном да ма барвақтар мерасим, ин камтар бетара. Ҳозир бинем этикет. Vereinigungsticket für eine Person. Amigos. Нархаш 31 евро барои Prada Energy як рӯз гаштан. Изук регионалбан мобайни шаҳрҳои Ахинда мегардад ва در این طرف ایستادگی این طرف دورین میرود. دورین کجای شهر Ахинда داخل نمیشه دیگه شهر ایخه موبایل نمیشه در Ахинда Stolberg Eschweiler Herzogenrath Aachen Hauptbahnhof hier Maybach jak wagon אז הוא בשטולברג כמובן, שטולברג פריסת כתוב בוחמה. Nächste Station Eschweiler St. Jöris. Bedarfshalt. Zum Aussteigen bitte die Haltewunschtaste betätigen. Nahmessgerfahrzeit ist 8:57 Uhr vom Gleis 1 und an die RE1 nach Hamm-Westfalen Hauptbahnhof, über Düren und Köln Hauptbahnhof. Nahmessgerfahrzeit ist 9 Uhr vom Gleis 2. Im Namen der DB Regio bedanke ich mich recht herzlich für die Mitfahrt hier in der Regiobahn und wünsche Ihnen noch einen angenehmen Sonntag. Auf Wiedersehen. поезду ҳозир мебиям ки ҷо меравам ва ташаккурӣ мегӯям барои ки шумо поезда интихоб кардед. ӯзи остановка мешава охирон остановка мешава конечка. Поезди ман мебияд 15 минут пас. Ман бояд у тараф гузарам глайси 2. Трах дорам. Иҷа мешава ки ба лифт рафтам. Вале ман мерам бо лестница. Тарафта парковка. омадам бояд 15 дақиқа интизор шавам ва поезд мебиям.
я добровольно куртка пушим, факат пандамка пушим тамом и что-то хнук. Особенно ми банд пофош, ми вокзалоша хнука. Еду вокзало баланди да, ай هر طرف شمال میبینیم. من شیشتم در این پویست قریب 2 ساعت میرم تا بخونم و یه پویست دیتا اومد من بلوشتم نشان داد. قدیم امروز گرفتم ساموسا Фольга да печёнка, но фикр мешаем все равно хнук мешаван. Самоса шутан да уҷа барои ки ҳам обед мекунем, ҳам перерив дорем ва моро гуфтан ки дар кор мо мешаванд мухаллиф фитнес мат, йога мат, барои ки терапияи практически дорем. Имрӯз гирифтам нами Джон Грей, мужчины с масса, женщины с Венеры, ира то нимша хондагием. Метим ва барои обратно омаданам гирифтам матрица жизни самопознания, нити судьбы, ям китоби нағз омада махбул шид. И ҳамин китоби мужчина с масса, женщина с Венерой бисёриё рекомендовать кардагиям. На самом деле китоби нағзай фаҳмида мешавад ки барои чӣ мардако дигаре фикр доранд, мо дигаре занако фикр дорем. Рекомендовать мекунем ки хонем. И китобам нағзай, но на барои ҳама. Яхе одам буда маъқула, это как психология. Яхе баъзе одам буда маъқул нест. Вот. Тамом, ҳозир ман мерам дар ицук 2 соат хунда. Шояд ки ягон 30-40 саҳифа хонам. Ҳамин мози гузаштаистем дар пеши шаҳри Кёлн, хунаи мости калитвай. Уҷа пари бигермон мебиям, калит мечаспонам ва як сонда як бор ҳамин ҷо алиш карда мешавад. Алиш мекунам, бо нао мебиёрам барои ки ҷорадонча пур мешавад. Яъни калите кулф намедонам ки дар шумо маълума ё не. Ман омадам шаҳри Бохум, интизор ҳастам ба нами Убани 318 ва бо як бор дига фаҳмидам ки шаҳри калон барои ман нест, барои ки ба шитоби ҳамин остановка омадам, круг кардам болода рафтам через у тараф омадам, дар ҷое ки ози ҳамон бачаи истодагӣ у тараф дафр омадам, намедонам чӣ хелиси бояд гузарам. Рафтам боло, оказывается просто круг мекунӣ. Ужас. Шаҳри Калон хай шояд ки шаҳри Калон камтар зиндагӣ кунӣ, омӯхта шавидаи хеле чизон не ки сари маҳзар гирӣ. аҳамияти ҳамаи коршон осон кардаи якин нест. Не ки вақте ки дер мекунӣ, вақт надорӣ. Ман омадам як трамваи дига да бояд мешиштам. Он трамвай рафт. Просто барои ки ман ипарайра гузаштам. Ту намедонистам чӣ гузаштан дар тура. Ана ҳозир интизорам ки 318 биёям, ба ин мерам. Вақте ки камтар вақти зиёдтие барои пересадка метавонӣ ба ҳазурҳо бибинӣ. Не ки вақте ки надорӣ ҳамон вақт надорӣ. Ман омадам дӯстон, омадам дар поезд шиштум ба сиёфатам гуфтам кунам кашпока ягон проверка нест. Ой, рафтам омадам Дортмунд, беҳад нағз вақт нагзарондам, чизои нав ёд гирифтам, қати психолог гап задем, қати и занак на танҳо психолога, и занак бо психотерапевта. И это было настолько прям, намедонам, дрӯнам холияй.
холӣ ба мақсаде ки сабукшидагиам, холӣ ба мақсаде ки дронанда ягон эмоцияи безеб намонд, ягон дард намонд, ягон мондабудагим намонд, ки ман ҳис кунам ки ман монда шудагим. Ман рафтум омадам, информатсияи нав гирифтам, бисёр техникаро ёд гирифтем, бо домашни задания додам, ки дар хона кунем. И это настолько одама сабук мекуна, прям дронанда хурсандӣ ки як чизи нав омӯхтем, як чизи нав ёд гирифтем. худмон дар як андеша кардем ки ҳамаи мо одами зиндаем, ҳамаи мо дорем хурсандӣ дар зиндагимон, ҳамаи мо дорем зиқӣ дар зиндагимон ва кӯдакои мо ягон набояд ки мо дар ягон чӣ бигӯям қулфи бошанд ки мо ягон кори дигарро карда натавонем. Да хеле ҳолатҳо дар мефаҳмӣ ки ту туққа нест, хеле ҳолатҳо дар мефаҳмӣ ки оилаи ту туққа нест, дигарора мебинӣ, дигар оилаҳо бо ҳамин проблема қатӣ мебиёнд, ҳама гап мезананд. Мо дар уҷа рафтем, ҳам хандидем, ҳам гирья кардем, рӯи рост гап задем, ҳамдигаримон мақсад изо накашидем ки ҳози ма як чиро бугум мақсад имада чӣ мегуфта боша. Нага ки то, что ма кӯдакон соз тарбия карда наметавонам, что мо созмогон намекунем кӯдакаем, хеле гапҳо набуд. Рӯи рост ҳама озодона гап задем, хандидем, гирьяам кардем. ҳамаи модаро буданд. Ҳамин як плюсае ки ҳолатиде ки хеле терапия мешавам. Беҳтараш ки занако ҷудо бошанд, мардако ҷудо бошанд. Барои ҳамин мо фақат модаро будем. мехоҳам гуфтан ки натарсем қати як психолог кор кардан, натарсем қати як психотерапевт кор кардан. Баъзе одамо вақте ки психолог, психотерапевт мегӣ. Nächste Station Mönchengladbach Hauptbahnhof. Umsteigemöglichkeit zu den Zügen in Richtung Krefeld und Duisburg. Bitte achten Sie beim Verlassen des Zuges darauf, Ihre persönlichen Gegenstände mitzunehmen. Vielen Dank. И намного як чизи дигар, ки ты просто қати як каси ба ақл мешини гап мезани, ё ки қати профессионал, Ausstieg in Fahrtrichtung rechts. кор мекунӣ, проработка мекунӣ, ки ты чӣ дард дорӣ, ты чӣ проблема дорӣ, ты вообще чӣ гапай дар дронат. Хулоса ки ман рафтам омадам ба як настроенияи нағз рафтам ва бо аида настроенияи нағз қати омадам. занг задам кӯдако ором, ягон кас ягон чӣ гирья накард, зиқӣ накард. Кӯдако барои ҳамин мерам, кӯдакоро мегирам ва рӯзи мо ҳамин қати тамом мешава ва ё уже хоболу медурем, хоб мераванд, набояд кори хонагӣ макунам, чизе ки додан. ҳамада мехоҳам бигӯям ки изо накашем. Бо як бор дига мегӯям ки пеши профессионал, пеши духтурои ки ҳамахе психолог, психиатран изо накаша рафтанда ва камтар рӯи рост бошем, камтар озод бошем. Тамом. Ман ҳозир омадам то ванҳофи Мönchengladbach, вале бо дальше мерам, тақрибан баъди 1 соат дар хона мешавам. ҳамада мегӯям ҳамиҷа дахай. И буди ҳамахе влоги сайргашт. Як ҳафтаи хуб дошта бошем. То видеои омадам.